салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизое барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Даево тико ҳасте бародаро, солаш 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибег, объем 08, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. Мошин бародаро газ бензин кор мекуна, моторша нав карагиай, ду фари пеш нав, 4 баллони нав дора, як баллони 50%. Вай шамохи метия бародаро, аккумуляторашона навай, состояниш нахадуе бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша 10,000 сомон мега. хайдори аниқ боша савдо мешава. Варианти алиши ҳаст бародаро, ки ягон опел боша мега алиш мекунем, болои сум метия бу. марҳамат бародарон ки хайдор ҳастед, ки мошини алиши дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро вазн 2106, солиш 94, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.3, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошинаш хеле мебинед бародаро, краскаш тозаҳай, мотор хаддои шамсозай, 5 моҳ ҳуҷҷат дора. қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 16500 мега. мошинхари аниқ боша бо савдо мешава. варианти алиширам ҳаста, ки ягон хечибег ё ки седан қатъи алиш мекунад, болои сум метия бародаро. касоне ки хайдор ҳастед, ки мошини алиши дошта бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. Daewoo Nexia ҳастай, солиш 96, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро нахадвой, ҳамаш 100% кор мекуна. ҳуҷҷатош бучидагиай, техосмотр дорад тамом. краскаш боша бародаро, лаки болош сӯхтагиай. ба ҳамин сабаб арзон фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, наша 13000 сомон мега бародаро. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародаро мерседеси арзон пурсидагӣ будан, як ёфтем, солиш 94, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механика, ҳолатиш хубай. мошин бародаро ҳамаш 100% кор карда истодай. нахадвай, газу бензин 100% кор мекунад. краскашам соза, баллонош ҳолати хуб даҳанд, салонош тоза. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 26500 мега. ягон мошинхари аниқ боша, биё мега ай пеш мошина бина, савдо мекунем танҳо назди мошинда. бародароне ки хайдор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. дигар мошин боша бародаро, мусо ҳастай, солиш 2000, сӯзишвориш дизел, кузов внедорожный, объем 2.9, коробкаш механик, ҳолатиш хубай бародаро. хадавои 100%, баллонои 90% дора. ҳуҷҷатош то моҳи мая муҳлат дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш бо маслиҳата бародаро. хайдори аниқ бошед, занг мезанем, маслиҳат мекунем нарша. касоне хайдор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед.
ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp ё ки имои мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Мошини навбатии бародаро Hyundai Starex, соли 2000, сӯзишвориш дизел, кузов универсале, коробка механик, ҳолаташ хуб. Мошин на ходу бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Бародар даст срочно сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Ҳуҷҷатош то моҳи сентябра муҳлат дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 27000 сомон мегӯяд. Мошинхари анин бошад биё мегӯяд ай пеш мошина бина маҳқул шавад, савдо мекунем назди мошинда. Марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.